Модар, зимни ин панҷ ҳарф чӣ қадар меҳру муҳаббат, хушгуфториву хушрафторӣ, бузургиву муҷассамаи хоксорӣ ниҳон аст. Дар олам муқаддастарин аз модар мавҷудоте нест. Зан набошад зебу зинат нест дар маъвои мо. Ҳуш дар сар равшану дар дидани бинои мо. Зан набошад нест дар рӯи замин нақши ҳаёт. Дон ки бе зан то абад гил бимонад пой мо. Рӯзе модар ба писараш мегӯяд: писарам, рафта ба ман об биёр. Писар рафта ба модар об мебиёрад, аммо модар хоби ширин буд, нахост ки модарро аз хоби ширин бедор кунад. Об дар дасти писар ях кард ва модар аз хоб хесту гуфт: писарам, чаро ту маро аз хоб бедор накардӣ? Писар ба модар гуфт: модарҷон, ман нахостам ки шуморо аз хоби ширинатон бедор кунам. Модар хурсанд мешавад, ки писар то бомдод об дар дасташ буд ва нахост ки маро аз хоби ширинам бедор кунад. Модар он сарчашмаи ҳаётест, ки ҳастии моро аз файзи худ шодоб мегардонад. Модар, зиндагӣ аз ту оғоз мешавад ва дунё аз бӯи ту, муқаддаси ту атрогин мешавад. Нафаси ту насимест, ки ҳастии моро аз файзи худ шодоб мегардонад. Писар рав қадри модар дон, ки доим кашад ранҷи писар бечора модар. Бирав беш аз падар хоҳаш ки хонад, туро беш аз падар бечора модар. Зи ҷон маҳбубтар дораш ки дорад, зи ҷон маҳбубтар бечора модар. Нигаҳдорӣ кунад 9 моҳу 9 рӯз, туро чун ҷон ба бар бечора модар. Аз ин паҳлӯ ба он паҳлӯ нағалтад, шаб аз бими хатар бечора модар. Ба вақти зодани ту марги худро бигирад дар назар бечора модар. Бишӯяд кӯҳна орояд наватро, чу камтар коргар бечора модар. Тамӯзу дай туро соат ба соат намояд хушку тар бечора модар. Агар як атса ояд аз димоғат, парад ҳушаш зи сар бечора модар. Агар як суфае беҷон намоӣ, хӯрад хуни ҷигар бечора модар. Барои он ки шаб роҳат бихобӣ, нахобад то саҳар бечора модар. Чу дандон оварӣ ранҷур гардӣ, парад ҳушаш зи сар бечора модар. Сипас по гирифтӣ то наяфтӣ, хӯрад ғам бештар бечора модар. Ту то як мухтасар ҷоне бигирӣ, кунад ҷон мухтасар бечора модар. Ба мактаб чун равӣ то боз гардӣ, бувад чашмаш ба дар бечора модар. Агар як рӯби соат дер оӣ, шавад аз худ ба дар бечора модар. Набинад ҳеҷ кас заҳмат ба дунё, зи модар бештар бечора модар. Тамоми ҳосилаш аз умр ин аст, ки дорад як писар бечора модар. Эй Худоё, сад ташаккур, модаре дорам ба бар. Модаре гулчеҳраву гулпарваре дорам ба бар. Эй Худоё, сад ташаккур, баҳри инъоми бузург. Рӯи тахту қасри қалбам сарваре дорам ба бар. Аз ҳама наздиктар бошад бароям дар ҷаҳон, ҳадияи волотарину беҳтаре дорам ба бар. Аз самои дидааш ҳаргиз наборад ашки ғам, ҳамчу тоҷе бар сари ман гавҳаре дорам ба бар. Бо дуою панди некаш ҳар куҷоям сарбаланд, чунки андар зиндагонӣ раҳбаре дорам ба бар. Ҳифз кун ё раб ту доим модарамро дар барам, чун ба дунё ман ягона шаҳпаре дорам ба бар. Эй модари ман, эй меҳрубонам, номи хуши ту вирди забонам, номи ту карда дар ҷисму ҷонам. Идат муборак, идат муборак. Ман дар бари ту озода растам, меҳри дили худ Бар ту бубастам, фарзанди дилбанд, баҳри ту ҳастам. Идат муборак, идат муборак. Модар сарчашмаи ҳаёт. Модар, зери ин панҷ ҳарф чӣ қадар меҳру муҳаббат, хушгуфториву хушрафторӣ, бузургиву муҷассамаи хоксорӣ ниҳон аст. Ҳеҷ шоир мисли модар ин қадар бедор нест. Дар сари гаҳвораи шеъраш чунин афгор нест. Ҳаст ҳар як сатри шоир қатрае аз хуни дил. Ҳамчунон модар, вале ӯро дили хунбор нест. Модар, шумо чашмаи ҳастии инсон ҳастед ва ҳаёти инсон ба шумо вобаста аст. Калимаи модар калимае мебошад, ки дар тамоми забонҳои ҷаҳон як хел оҳанги навозишкорона дорад. Модар офарандаи ҳаёту мамот буда, аз ҳама қиматтарину азизтарин шахс дар олами ҳастӣ мебошад. Меҳру муҳаббати модар ба мисли хуршеди олам аст, ки ба тамоми олам саховатмандона нур мепошад. Офтобам туӣ, моҳтобам туӣ, нест бе ту ҳаёт, нону обам туӣ. Маро саҳар ки хезон, модарам, ки сӯи оби ҷӯхон, модарам, ки куртаам бипӯшон, модарам, ки мактабам фиристод, модарам, ки гул ба дасти ман дод, модарам, ки маро қобил гуфт, модарам, кист ба ман ҷону дил, модарам. Эй модари ҷон, эй хуштар аз ҷон, дар рӯзи идат шеъри маро хон. Идат муборак, идат муборак. Модар, ту садои оромие ҳастӣ, ки дар дили тӯфон ба ман қувват дод. Вақте ки ҷаҳон сахт шуд, ту нарм мондӣ. Вақте зиндагӣ сар шуд, ту гармӣ шудӣ. Модар, ту маро ба оғӯш гирифтӣ, ҳатто вақте дили худат шикаста буд. Ту маро таскин додӣ, вақте дили худат ором набуд. Ту маро боло бурдӣ, вақте худат хаста ба замин менишастӣ. Модар, ман намедонам ту чанд бор барои ман гиря кардӣ, аммо медонам ҳар боре ки ман хандидам, ту як дардатро фаромӯш кардӣ. Ту мисли соя ҳастӣ ҳамеша пушти сари ман, на барои нишон додан, балки барои муҳофизат кардан. Ту мисли об ҳастӣ, ором, пок, аммо қодир ба зинда кардани ҳама чиз. Модар, агар тамоми дунё аз ман рӯй гардонад ҳам, ман медонам як дил то охир бо ман мемонад, он дил дили туст. Модар, ту оинае ҳастӣ, ки дар он ман худамро бо меҳр мебинам. Сатил куҷост, Гулбаҳор? Намедонам, очаҷон. Хӯрок пазам, об биёр? Наметонам, очаҷон. Ҷоруб куҷост, Гулбаҳор? Намедонам, очаҷон. Хоҳаратро бозӣ дор? Наметонам, очаҷон. Конфет куҷост, медонӣ? Ҳа, медонам, очаҷон. Саҷону дилфидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар. Бишнид гар садоям дунёи сахтгӯшон, ангеза аст шояд аз аллаҳои модар. Гар шераке сурудам аз буду аз набудам, дар тинатам сиришта сӯзу навои модар. Оғоз офариниш дар раҳми ӯст, зин рӯ сад достон барояд аз як ҳиҷои модар. Ман як нафас набошам беёди зоти қудсаш, аз сарсупурдагонам ҷонам фидои модар. Аз сарвату зи шӯҳрат. Гар бар фалак занам сар, таъзим мекунам боз дар пеши пои модар. Гӯшаи роҳат дуои модар аст, гӯшаи ҷаннат ризои модар аст. Қадри модарро бидон дар зиндагӣ, лутфу раҳмат аз Худои модар аст. Модар чӣ қадар калимаи зебо ва бароямон азизу муқаддас аст. Ӯ инсон меофарад ва мо дар оғӯши гарми модар ва навозишҳои ширини ӯ ба воя мерасем. Аз ин рӯ то ҳастем бояд ба қадри ҳамаи модарон бирасем. Ту монанди замин танҳоӣ, модар, ту монанди замин яктоӣ, модар.